ассалому алайкум подписчикони аз гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод инҷастен. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо ирӯз меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед, каналро дастгирӣ кунед, лайкотонро бизанед, дастгиритонро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо, наварҳои мо баршманд. Ирӯз дар абзори навбатии мо як сар калғанаҷин бародарон аст, биғизаи 6 моҳа, биғиза гусала даст дам мезанад. Масъалаи аҳлиш хӯрданаш ҳамаш дар зини аввалай кафолат дода меша бародарон азиз. Мол бениҳоят молаки базебаст, сӯйкаи нағз дора, сина пари хубам дора. маълумотҳои мола мегзарем, иншоалло ки нархшам нархи дастрасай мегзарем ба масъалаи нархи навош. Мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қоғонтепа. рақамҳои телефон мошанд 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. бародарон аст, касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд метавонанд биёнд дар хонаи пеши мола бибинанд, баъдан харидорӣ кунанд. фикр ақидотонро дар комментария бинависед, канала дастгирӣ кунед. иншоалло ки наварҳои мо бари шумо дастгирӣ кунед, канала лайкотон наварҳои моро падилистия кунед ба ёру дӯстон, то навари хубу ҷолиб боз ҳам бисёртар шавад. анами заҳматҳои мо баҳри шумо бародарон аст ки шумо дастгирӣ мекунед канали моро. мо ҳамаи шумо миннатдорем. иншоалло ки даҳатон догурам ҳастем ки канала дастгирӣ кардаистем, пешравии кори мо шидестай. анами молои хуба баҳри шумо навор мекунем ки то ки бародарони мо, дӯстои мо харидорӣ кунанд, мол кунанд. иншоалло ки мол беҳтарин молай. хушрӯ бо диққат тамошо кунед. дасти пои ғафси хубам дора. иншоалло ки масъалаи аҳлиш ҳамаш дар зинаи аввали бародарон азиз. сина пари хубам дорад, беҳад чӯчакҳои дарози хуб дорад. бародарон азиз, масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. сина пари мола беҳад чӯчпара ки хуб дорад. иншоалло масъалаи чӯчакоша бибинед, беҳад чӯчпари дароза ки хуб дорад. тарафи қафошам хушрӯ бо диққат тамошо кунед. синаи хубам фаровардааст бародарони азиз. хулоса ки моли аҳлака, моли шӯхи мизир нест. чӯчпари дарози хушрӯ дорад, синаки хуб дорад. синаша фароварда бародарон 6 моҳа биғизае ки гусалаш даста мезанад. бародарон азиз, 5 моҳаш даста намезанад. анами гусала 6 моҳаш дагае ки иншоалло ки даста мезанад. бародарони азиз, касоне ки ба шаҳри Бухтар метавонанд биёнд дар хонаи пешӣ бибинанд, баъдан харидорӣ кунанд. подписчикони азиз, масъалаи аҳлиша гуфтем, гузаштем. масъалаи хӯрданаш ҳамаш ба дили пирай, биғизиш кафолат дода мешавад. подписчикони азиз, фақат успед кунед харидорӣ кунед. нархшам нархи дастрасай. бародарон азиз, нархи мол бошад 14300 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. фақат занг бизанед харидорӣ ки фикр ақидотон дар комментария бинависед, канала дастгирӣ кунед, лайкотонро бизанед. иншоалло ки касе харидорӣ мекунад, мо зарар намекунад. мол бениҳоят мола ки ба зеби хубай, иншоалло ки ба дараҷаи олиш мола хоҷагир обод мекардаги мола. худованд ҳамаи бародарони ғариб мусофира ки канали Бухтар Сити дастгирӣ мекунанд, парвардигор баракати касбу кору зиндагии ризқшон зиёда гардонад. чӣ мушкиле ки дар ҳаёти зиндагиён мушкилашон осон гардонад, ризқи рӯзишон зиёда гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.